ассалому алайкум. Тарафдорони гурӯҳи ангур ва боғ, мо ҳозир қарор дорем дар вилояти Хатлон, ноҳияи Хӯросон, ҷамоати Фахробод. Хуб, баландӣ ки ҳастай, ҳозир мо дар барфай. Хуб, анаи пистаҳое ки акаи Искандар харидагиём соли гузашта. Ин ҷои пайвандиш. Хуб, то иҷара ҷои пайвандиш буд вақте ки харидам. Хуб, ин як солда инамақад рушд кард, где-то 40 сантиметр. Хуб, ин ҷое ки акаи Искандар хеле гуфта буд, ин инҷора бурида партоен ба қайчи гуфта буд, мо буридам партофтем муштоби ҳамаи қувва, яъни шохаи пайвандшидагӣ дар биёя. Инам хел амал кард. Ва ҳамчунин як ниҳоли дигар, мо соли гузашта 20 та ниҳоли пистаи туркӣ харида будем, пайвандшудае ки ҳамон акаи Искандар мега. Хуб, аз чандташ сёнка мекунем муштоби вазъиятоша бибинен. Хуб, хеле ки ҳозир гуфтум ёша буридем, ёшта ростика успет накарда будам, ёра иншалло ки мебурам. Лекин инҷара нигоҳ кунен, уже бедор шидестаи мухчаҳош. Руштуш хуб буд, бад набуд. Ина ҷои пайвандиш. Хуб, ай он 20 та бех пистае ки гирифтем, мо ниҳоле ки гирифтем, где-то 4 таш амал накард. Хай мешавад ки бовуҷуда ҳама чи 100% ҳам шидан бигира, ба қадраш намерасем ба қавли. Хай мо 16 та ҳам агар пистаи калон шава, як рӯз ая дарахт 10 килои писта бичинем, даҷо 4 та ё 5 тае ки нагирифтагия ёдумон баромада мерава ба фикрам. Хуб, инам як донаи дигааш ки ина ҷои пайвандиш. Ин ҳамон шохае ки сабзидагиае. баъзеҳош зиёдтар сабзид, баъзеҳош камтар. Муҳим яе ки гирифтагиае. хуб, ина ёшам бояд бубурем. ҳама хеле пистаҳои бад набудае. тавсия мекунем ки агар гирифтанӣ бошен, ягон ҷои шаку шубҳааш нест. ҳоле ки ба ҳосил надоромада, иншоалло умедворем ки ҳосили хубам битияву ҳамон чизе ки акаи Искандар дар Турсия сёмка карда буду дар каналош партофта буд. Умедворем ки ҳам хел пистаҳои калон-калони ба маззаи туркӣ шава. Туркие ки дар Тоҷикистон ҳосил бития, ба фикрам бо маззаш авудам зуртар шава, барое ки мевои Туркияро меган ба қадри маззаи мевои Тоҷикистон нест. Писташам худо кунад ки ҳам хел боша.